салом алейкум дӯстони азиз, як ҳафта мешавад ки як кас маро дар телеграм мега ки яками сайти века серфинга проверка кун. Чӣ хеле проверка кун? Мега мақсад амира як рӯз проверка кун 24 соат. Мега 24 соат дар ҳамин сайт кор кун ки результатша дар видео нишон мете дар як рӯз мо чандқа кор карда метонем. Масалан имрӯз 24 ноябр панҷшанбе соат 7:36 ва ма ҳамин сайта 24 соат проверка мекунам. дар байни 24 соат то рӯзи ҷамъа бегайра ва барои шумо результатша мегӯм ки чӣ қадар аи сайт кор карда мешавад. дар баланси ма 7 рубл 56 копейка я рефералка ҷамъ шудагия ва 24 соат дар аи сайт кор мекунам. дар видео результатша барои шумо нишон метам. ака 24 соат кор намекунам ягон майда хован кан дар кора не ки пастиян даим телефон мешинам, даиҷа заданиёра пир кадан мегирам, даиҷа заданиҳо тез пайдо шудан мегира. ва агар ки шумо телеграмтона, лайктона, тиктоктона, инстаграмтона ва контактона ки пайваст кардаги бошен, шумо бисёри бад кор мекунед. Айма ки ҳамаш пайваст кардагия, барои ҳама 24 соат кор мекунам. дар 24 соат результатша мегӯм ки дар як рӯз чӣ қадар кор карда мешавад. Не ки пастияни дар ҳамин сайт бошӣ. дар ин сайт ҳама медонад ки то ҳамо ай подписатсия кардан ё ки ай просмотр ё ки ай лайк мондан пул кор мекунем. ва сар мекунем ба кор кардан. ма 24 соат дар ҳамин сайт мешинам. ай сайт дига намебиромад, не ки хай ягон майда хован кан дар кор, не ки хай 24 соат агар ки бугӯй бишинӣ дилта мегира. баъд результатша пага рӯзи ҷамъа барои шумо нишон метам. баъд вивадаш мекунем. сар мекунем ба кор кардан. ва имрӯз 25 ноябр ҷамъа соат 9:10 ва дар баланси ма ҷамъ шуда 210 рубл. яъне ки ма 24 соат камтар зиёд дар ин сайт кор кардагиам ва ма 4 соат хов кардагиам тамом. барои ҳама пастияни даромада дар ҳамин сайт кор кардам. аллакай дар баланси ма 203 рубл ҷамъ шудагиаст ва медароем пула мегирем. вивести медароем, вивести мекунем, кивира интихоб мекунем ва подтвердид мекунем тамом. ва ждад мекунем. ва имрӯз шанбе 26 ноябр 210 рубл дар киви кашлоки ма гузашт ва курси имрӯза рубл ба тоҷикӣ 210 рубл мешавад 35 сомон. яъне ки мешудаи дар байни як рӯз аз лайк мондан ва подписатсия кардан 35 сомон аз ҳамин сайт кор кунен. ҳама медонад ки дар ин сайт пула танҳо рӯзаи шанбе мегузаронанд. сайт 9 солае ки кор кестай ва 9 солае ки платид кестай.